Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА ва бокс гап мезанем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорем ва намедонем ки ба ки муроҷиат кунем, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. И бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои и бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин номерҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Шаби гузашта се чорабинии калони варзишӣ баргузор гардид. Турнири UFC Fight Night ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангвари UFC Кёртис Блейтс ва Сергей Павлович вохӯрданд. Муҳорибаи ин ду ҷангвари вазни вазнини UFC хеле дурахшон буд ва аллакай дар якум раунд ба анҷом расид. Сергей Павлович Блейтсро аллакай дар якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода ғалабаҳои пайдарҳами худро 6 то кард. 6 ғалабаи пайдарҳам, 6 ғалаба бо тариқи нокаут ва 6 ғалаба дар якум раунд. Рекорди нав дар ташкилоти UFC. Павлович бо ин ғалабаи худ ҳам рекорди нав гузошт, ҳам соҳиби $50,000 бонус шуд ва ҳам яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд шуд. ҳамчунин шаби гузашта яке аз муҳорибаҳои деринтизор ва хеле машҳур дар бокс байни ду мушзани машҳур ва бебоғ Ҷервонта Дэвис ва Раян Гарсия баргузор гардид ва ин муҳориба дар шашум раунд ба анҷом расид. Ҷервонта дар шашум раунд бо тариқи нокаут ғалаба ба даст оварда рекорди худро 29-0 кард, а барои Гарсия боша ин аввалин мағлубият дар карьераи касбии ӯ шуд. муҳорибаи пурраи онҳоро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонен. ссилкаи телеграм дар описани видео. боз шаби гузашта муҳорибаи унвонӣ бо қоидаҳои бокс байни ду мужзани бебоғ баргузор гардид. Чемпиони тоҷик Шавқат Раҳимов бо рекорди 17-0 ва рақиби ӯ Ҷо Кордина бо рекорди 15-0. ин қуввозмоӣ тамоми 12 раунд идома дод ва муҳорибаи наздик шуд ки дар натиҷа бо қарори на ҳамаи доваро Ҷо Кордина ғолиб шуда чемпиони нав шуд ва рекорди худро 16-0 кард. а барои Шавқат боша ин аввалин мағлубият дар карьераи касбиаш шуд. акнун рекорди ӯ 17-1 аст. мо ба Шавқат гуфтанем ки дилмонда нашав бародар, ту ҳоло ҳам барои мо чемпионӣ ва албатта ки камарбанди худро бармегардонӣ. ҷангвари машҳур ва бебохти вазни сабуки UFC Нурулло Алиев ба президенти UFC Дана Вайт, ба матчмекери UFC Шон Шелби ва ба худи ташкилоти UFC муроҷиат карда чунин суханҳо навишт. UFC Дана Вайт, Шон Шелби, ман саҳна ва маконро интизорум навиштааст Нурулло ва боз илова карда чунин суханҳо навишт. июл ва октябр ман тайёрум навиштааст Алиев. ва дӯстон чӣ гуна ки фаҳмиден Нурулло Алиев омодааст ки моҳи июл як муҳориба ва моҳи октябр як муҳорибаи дигар гузарона ва бо се муҳориба соли 2023-ро ба анҷом расона. ва дӯстон чӣ гуна ки ҳамаи мо шумо медонем, президенти UFC Дана Вайт чунин ҷангваронро дӯст медорад. ҷангварони фаъол, ҷангвароне ки зуд ҷангидан мехоҳанд ва умедвор мешавем ки онҳо ба Нурулло рақиб ёфта барои ӯ то охири сол ду муҳориба ташкил мекунанд. мо боша ба Алиев омодагиҳои хуби беосеб ва муваффақият орзумандем. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Дрю Добер боварӣ дорад ки Бенил Дарюш чемпиони вазни сабук Ислам Махачевро шикаст дода метавонад. ман мухлиси ашадии Бенил Дарюшум. ӯ ҷангвари хеле сахт аст ва сазовори эҳтиром аст. ман намедонам ки барои чӣ ба UFC Дарюш писанд нест, аммо ӯ аз ҳама имконияти зиёдтар барои шикаст додани Ислам Махачевро дорад. ӯ ҷангвари хеле боистеъдод аст. ман фикр мекунам ки Бенил Чарлз Оливераро шикаст медиҳад ва сазовори муҳорибаи унвонӣ мешавад. шахсан барои ман ӯ аллакай худи ҳозир довталаби асосӣ барои камарбанд аст, гуфтааст Добер. дӯстон, дар ҳақиқат агар аз рӯи стил назар кунем, бале, айни замон Бенил Дарюш аз ҳама рақиби хатарнок барои Ислам Махачев шуда метавонад ва барои чӣ UFC ӯро пеш намебаранд маълум нест. ба фикри худи шумо Дарюш Ислам Махачевро манъ карда метавонад ё ин ки Ислам ба ӯ чунин имкониятро намедиҳад? метавонем фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.